дар ноҳияи шаҳри нав даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҷамъбаст гардида 15 нафар иштирокчии фаъоли он ба даври дуюмро хат гирифтанд. бояд гуфт ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунарӣ иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав, пайдо намудани беҳтарин намунаи оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ баргузор мегардад. озмун дар се давр аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровӣ доир мешавад. дар даври аввали озмун санъаткорону ҳаваскорони ноҳияи шаҳри нав ҳунару истеъдоди хешро аз рӯи бахшҳои мазкур нишон доданд. ман фикр мекунам ки кормандони шӯъбаи фарҳанг ва довталабоне ки имрӯз дар озмун омадан бисёр як ҳиссиёти хуб қатӣ буданд, боз як вақти хуш қатӣ буданд. ҳама баромадҳо хуб шуд, номераҳо хуб буданд, шогирдони нав буданд. аз ҷумла мақсад аз он буд ки мо дастгирии ҷавононро ба рӯи саҳна барорем, падидаҳои навро ба рӯи нав барорем. бо боварии комил ман мегӯям ки даври ҷумҳуриявии озмуни Тоҷикистон ватани азизи манро ба даври минтақа хело бо омадагиҳои хуб бачаҳои мо мегузаронанд. мо дар даври ноҳиявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои аввал гардидем ва мо кӯшиш мекунем ки дар даври минтақавӣ низ инчунин сазовори ҷойҳои аввал гардида ноҳияи шаҳрнав яъне теми ноҳияи худро баланд барем. ёдовар мешавем ки тибқи низомнома даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман моҳҳои июн-июл дар шаҳри Ҳисор ва даври сеюми он моҳи ноябр дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст шуда ғолибон бо ҷоиза ва диплом сарфароз гардонида мешаванд.